дар ҷамоати деҳоти мискинободи ноҳияи Файзобод корҳои ободониву созандагӣ бар аъло эҳсос карда мешавад. агар талошу заҳмати сокинони ин ҷамоати дурдасти ноҳияи Файзободро бо тадриҷ зина ба зина пеши назар орем, шоҳиди он мегардем ки дар тамоми ҷанбаҳои ҳаёт ба пешравию муваффақиятҳои беҳтарин расидаанд. бунёди иншооти гуногуни зарурӣ барои хоҷагии халқ аз лиҳози меҳмонхонаву ошхона, мағозаву дорухона, толорҳои варзишӣ барои ҷавонон сол то сол қомат афрохта истодааст ки ба ҷамоат ҳусни дубора зам намудааст. яке аз дастовардҳои беҳтарин барои ин мардум бунёди беморхонаи касалиҳои сироятӣ дар майдони 1 гектар дар арафаи анҷомёбист. гирду атрофи беморхонаро бо сафолакҳои зебою замонавӣ ва ҷавобгӯй ба стандарти байналмилалӣ оро дода истоданд. дар ҳудуди ҷамоат 1 километр роҳро асфалтпӯш ва пиёдаравҳои маркази ҷамоати мазкурро сафолакпӯш карданд ки ҳар як бинандаро бетафовут намегузорад. дар даврони ба даст овардани соҳибистиқлолии комил дар ин ҷамоати деҳоти дурдасти ноҳияи Файзобод бо дастгирии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи заркамари ҷамоати деҳоти мискинободи ноҳия муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59-ро барои 806 нафар хонанда дар дубаст сохта ба истифода дода шуд ки мардуми деҳаи мазкур аз ин иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хеле сипосгузоранд. чунин созандагиву бунёдкориҳоро мардуми меҳмоннавози ин макон шиори зиндагонии худ қарор дода иқдом гирифтанд ки барои фарзандони хеш боз 8 синфхонаи барҳавои замонавӣ сохта ба истифода диҳанд. бо шарофати соҳибистиқлолӣ имрӯз барои аҳолии ин ҷамоати деҳоти мискинободи ноҳияи Файзобод ҳамаи шароитҳо муҳайё гардидааст. ба чунин рӯзҳои неки зиндагонӣ расиданро мардуми ин макон аз файзу баракати соҳибистиқлолӣ медонанд. туфайли пешвои миллат буд ки ин ҳама ободкориҳо насиби мардуми диёри Файзобод ба хусус ҷамоати деҳоти мискинобод гардид. имрӯз аз дирӯз ва шояд бо оянда ҳам аз ин ҳам бод ободтару зеботар мегардад. ҳам дар роҳҳо, ҳам дар бунёди иншоотҳо навигариҳои нав ба нав пайдо шуд. одамон хушу хурсандона зиндагӣ ба сар мебаранд ва аз он хурсандем ки ватани мо ободу зебову рӯз ба рӯз боз гулгулу шукуфон шуда истодааст. масъулини ҷамоати деҳоти мискинободи ноҳияи Файзобод кӯшишу талош доранд ки ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатиро бо сохта ба истифода додани 47 иншооти хуштарҳу замонавӣ ва бо дастовардҳои нав ба нав пешвоз гиранд.